дуруд ба ҳамаи шумо мухлисони азиз. бо хабару гузоришҳои ҷолиб аз олами варзиш барномаи дар шабакаҳои иҷтимоиро оғоз мекунем. дирӯз дар расонаи иттилоотии русии Евроспорт мақолае бо номе «Ӯ ғалаба кард вале ғамгин буд аз оне ки ҳарифашро ба нокаут нафиристод» нашр гардид. ин мақола медонед дар бораи ки нақл мекунад дар мавриди ягона бокси касбии варзишгар ва ҳунарманди дастони осиёӣ Брюс Ли. шуморо ку намедонам, вале ман дар фазои филмҳо ва истеъдоди нотакрори Брюс Ли калон шудам. Брюс Ли воқеан ҳам дар варзиш ва ҳам дар соҳаи филмофарӣ истеъдоди хориқулода дошт ва ягона ба истилоҳ гегемонияи Осиё дар замони худ ба ҳисоб мерафт. Брюс Лиро дар 16-солагиаш бинобар вайрон сохтани тартибот аз мактаб рондаанд. аз ин рӯ волидайнаш ӯро ба коллеҷи Франсиска Ксаверияи муқаддас бурданд ки онҷо махсусан бачаҳои душвортарбияро мебурданд. ӯ ҳамавақт дар маркази диққати ҳамагон буд. дар ин мактаб низу ҷангҳои кӯчагӣ ташкил мекард ва як замон аз тирезаи мактаб муаллими бокс бо номи Эдвард ӯро дид ва ба ӯ пешниҳод намуд ки ба бокс машғул шавад. ҳамагӣ чанд моҳе ӯ ба бокс машғул шуд. соли 1958 дар Гонконг мусобиқаи бокс миёни коллеҷу донишгоҳҳои Осиё баргузор шуд ки Брюс Ли дар он ҷо бо чемпиони ҳамонвақта Гери Элмс, намояндаи мактаби шоҳ Георги Панч, ки он ҷо аслан фарзандони ашрофзодаҳои бритониёӣ таҳсил мекарданд, барои рақобат номунавис гардид. Элмс ҳамон вақт 3 сол дар ин мусобиқа пайҳам ғалаба ба даст оварда буд. ҳамагон дар рӯзномаву маҷаллаҳои маҳаллӣ менавиштанд ки Элмс бо як бачаи кӯча ва варзишгари тамоман аз бокс дур, яъне кунг-фу рақобат менамояд. баъди чанд моҳак машқ кардани Брюс дар бокс ниҳоятан рақобат баргузор шуд ва Брюс чемпионро бо 3 нокдаун аз рақобат берун кард. дар ин мусобиқа боксчиҳои машҳур аз Британияву Олмон ба сифати меҳмон даъват гардида буданд ки онҳо ба нақли дӯстони Брюс ангушти ҳайрат мегазиданд. вақте дасти Брюс Лиро боло кардан ӯ ғамгин буд ва баъдан аз ӯ пурсиданд ки чаро озурда ҳастӣ. ӯ гуфтааст ки ман нақша доштам ки ӯро ба нокаут фиристам, аммо нашуд. бокс варзиши ман набудааст, гуфтааст Брюс Ли. бузургон бо андаке қаноат намекунанд, барои ин ки онҳо бузурганд ва корҳошон бояд бузург бошад. Майк Тайсон, боксчии машҳури амрикоӣ, гуфт ки санҷиш оид ба мансубияти генетикӣ гузаронидааст. яъне нажоди Тайсон аз куҷо аст ва ба кадом миллат тааллуқ дорад. ба фикри шумо асли Тайсон аз куҷо аст? ӯ худ гуфтааст ки ман дирӯз барои муайян сохтани нажоди худ тест гузаронидам. ман решаи конгогӣ доштам. бале, ман аз Конго будам. инро ӯ дар инстаграми худ навиштааст. Конго ин як давлате дар Африқои марказӣ аст. киро якумин чемпиони UFC аз мамлакати Русия бигӯем? Ҳабиб Нурмагомедов ё Олег Тактаровро? асосгузори ташкилоти размии UFC Артем Дейви гуфтааст ки якумин чемпион дар UFC аз Русия Олег Тактаров аст. дар мусобиқаи UFC 6 ӯ камарбанди чемпиониро соҳиб шуда буд. барои он ки дар ин мусобиқа ғолиб шавӣ, ту маҷбур будӣ ки дар як шаб 3 ҳарифи худро мағлуб созӣ. ман Ҳабибро эҳтиром мекунам, аммо ӯ дар як сол 2 маротиба ва ё 1 маротиба рақобат менамояд. ин камтар осонтар аст. акнун тасаввур кунед ки дар як шаб 3 рақобат ва ту намедонӣ ки ҳарифи баъдии ту ки аст. ҳоло барои як ҳарифро мағлуб намудан кам аз 6-7 моҳ тайёрӣ мебинӣ. акнун худ қазоват кунед ки чемпиони аввал аз Русия ки аст. ба андешаи ман Артем Дейви низ ҳақ аст. ҳоло UFC аз қаблаш хело тафовут дорад. дар як сол як рақобат, ин ба қавле дар ягон ҷо туғрӣ намегирад. боз Неймар дар сархати расонаҳои иттилоотӣ ва боз ҳамон мавзӯи трансфер, яъне камбек ба Барселона. ин соли дуюм аст ки Неймар дар вартаи ҷанҷолҳои пулии тарафайн қарор гирифтааст. дастаи Барселона бинобар сабаби пандемияи коронавирус ва дучор шудан ба буҳрони молӣ қодир нест ки Неймарро ба даста биёрад. аз ин рӯ дастаи ПСЖ гуфтааст ки Неймар дар он сурат Парижро тарк мекунад ки Каталониё Усмон Дембеле ва 80 миллион еврои дигар пардохт намоянд. инро пойгоҳи иттилоотии Эл Чирингито расонаӣ кардааст. ҳоло дастаи Барс дар ин пешниҳод ягон ҷавоби амиқ надодааст. Пётр Ян, чемпиони нави UFC дар вазни сабук, ниҳоятан дар Твиттер ба Генри Сехудо ҷавоб гардонид. Генри Сехудо қаблан ӯро таҳқир кард ва аз набуди худ изҳори пушаймонӣ сохту гуфт ки агар ман ба нафақа намерафтам ба ту бар ин картошкаҳои пусида дар UFC ҷой набуд.
پیاتر یان در پاسخ گفته است که تو شانس داشتی که با ما رقابت نمایی، اما تو رای آسان‌تر گفتی و گریختی. اکنون از مسافه دور لاف زدن میگیری. مرد باشی برگرد و من تو را باز به نفقه روان خواهم کرد. این رویان در توییتر به نوشته خودی سخود جواب گردانیده است. پیاتر یان بعد از غالبیتش در UFC اکنون سرخط رسانه‌های خبری روسی است و سراغ او زود سالها روان می‌سازند، چون اکنون چمپیون است. اینک وقت رسیده است که او را کم کم با حبیب مقایسه نمایند. دیروز در یک نشست مطبوعاتی کسی سوال داده است که حالا در روسیه میان مردم سوال‌های بحثناک پیدا شده است. آنها میگویند که پیاتر یان بهتر است یا حبیب. شما با این چی میگویید؟ من فکر نمیکنم که ما رو باید مقایسه کرد. ما کلاً فرق داریم. ما هم از روی وزن و هم از روی سبک تماما تفاوت میکنیم. هر کس به خودش مانند است و من هیچگاه کوشش نکردم که به کسی مانند باشم، گفته است پیاتر یان. رونالدو با دستاورد تاریخی نزدیک می شود. خبر میدهد فرانس فوتبال. طبق اطلاع منبع رونالدو امکان دارد که یگانه فوتبال باز گردد که هم در پرمیر لیگ انگلیا و هم در لالیگا و سری ای ایتالیا نه کم از 50 گل زده است. یگانه فوتبال باز که از تا 5 لیگ‌های اروپا در 3 تاش 50 گلی زده است این ادین جکو می باشد که او در ایتالیا، انگلیا و آلمان این کار را کرده است. اکنون رونالدو به این رکورد هر روز نزدیکتر شدن میگیرد. رونالدو سال 2018 از دسته ریال با یوونتوس با نرخ 117 میلیون یورو گزارش نموده بود. و همین تمام. تا دیدار نوبتی خیر.